21 январ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар гардиданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос вазири давлатии вазорати корҳои хориҷии Қатар доктор Муҳаммад ибн Солеҳ Ал-Хулайфӣ ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ба муносибати сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон майдони фурудгоҳ бо парчамҳои ҳарду давлат идона оро ёфта, аксҳои сарони давлатҳо гузошта шуд. ба хотири пазироии сатҳи баланди меҳмони олимақом роҳрав бо қолини сурх густурда шуда, аз ду канори он қаровули фахрӣ саф кашид. بیست و یکم январ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатӣ ба давлати Қатар дар шаҳри Давҳа бо раиси маҷлиси шӯрои давлати Қатар Ҳасан ибн Абдуллоҳ Алғоним мулоқот карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз меҳмоннавозии самимонаи дӯстони қатарӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, дидору гуфтугӯи имрӯзаро идомаи мантиқии муколамаи сиёсии сатҳи олӣ ва баланд арзёбӣ карданд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо масоили густариши робитаҳои байнипарлумонии ду кишварро муҳокима карда, нақши парлумонҳо ва гурӯҳҳои дӯстии байнипарлумониро дар самти фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқии муносиботи байнидавлатии ду кишвар дар ҳавзаҳои мухталиф муҳим арзёбӣ намуданд. зимни мулоқот ҳамчунин дигар ҷанбаҳои ҳамкории байни давлатҳо, тавсеяи равобити иқтисодиву тиҷоратии миёни ду кишвар, ҷалби сармояи қатарӣ ва иштироки ширкатҳои давлативу хусусии Қатар дар тавсеяи ҳамкориҳо миёни ду кишвар баррасӣ гардид. масъалаҳои таҳкими робитаҳо дар арсаҳои гуманитариву фарҳангӣ низ мавриди муҳокима қарор доштанд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули андеша намуданд. 21 январ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатӣ ба давлати Қатар дар шаҳри Давҳа бо раиси анҷумани соҳибкорони Қатар ва раиси шӯрои мудирони гурӯҳи ширкатҳои Файсал Холдинг Шайх Файсал бин Қосим Оли Сонӣ мулоқот карданд. дар рафти суҳбат масоили ҳамкорӣ ҷиҳати рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ байни ду кишвар баррасӣ карда шуд. баргузории форумҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва таъсиси фонди муштараки иқтисодӣ ва сармоягузорӣ омили муҳими густариши муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ арзёбӣ гардид. ҷонибҳо зимни вохӯрӣ оид ба истифодаи имконияту иқтидорҳои бузурги Тоҷикистон дар самтҳои афзалиятноки саноат, истихроҷ ва коркарди канданиҳои фоиданок, роҳҳои транзитӣ ва бахши сайёҳӣ табодули андеша карданд. дар мулоқот изҳори итминон карда шуд, ки татбиқи ин пешниҳодҳо барои густариш додани муносибатҳои тиҷоративу иқтисодии кишварҳо саҳми босазо мегузоранд.